Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёр директори компанияи Faberlic. Дар 13-ум звания қарор дорам. Биё як бор ҳисоб мекунем. Директори, старший директор, серебряный директор, золотой директор, рубиновый директор, бриллиантный директор, элитный директор, национальный директор, старший национальный директор, международный директор, старший международный директор и партнер. Партнер директори компанияи Faberlic ва ногуфтанам она ки миллионерам мегем ки миллионерам мегем хато намекунем. Единственный шахсе ки дар ана ҳамин 26 соли ҳаёти компанияи Faberlic бигем дар муҳлати 1.5 сол партнер шудагиай эълон кардаган руководствои компания бо забони хучон ин ман ҳастам. Имрӯз бо шумо алҳамдулиллоҳ миллатам тоҷик, ин фахри ман аст ки тоҷик дар Россия партнер шуда кор мекунад дар ширкати калони бо нуфузи компанияи бигем ширкати Faberlic. Ва имрӯз тамошобиноне ки ин лаҳзаҳо моро тамошо дорен, ҳама он шахсоне ки дар командаи ма кор мекунед бо диққат гӯш кунед ва ҳама он шахсоне ки то ҳол дар ширкати Faberlic регистратсия шудагӣ нестен, ман як рақам дорам. Рақамҳои ма дар рӯи экран, WhatsApp дорам. Фақат бинависен. Тамошобино занг задан дар кор нест. Успед намекунам зангои шумода ҷавоб доданда. Фақат шумо бинависен. Ман ҳар яки шумора кора мефаҳмонам. Аз дили соф чӣ гуна худа муваффақ шудагим роҳҳои кора барои шумо низ меомӯзонам. Ва имрӯз бо гуфта намонад тамошобинони азиз ки ман официальный коргари компанияи Faberlic ҳастам ва налог меспорам. Ва ира он шахсоне официальный коргар мешаванд ки звания директорӣ меброянд, договор шартнома бо компания мебанданд ва онҳо дар картаҳошон пулашона мегиранд. Фарқ надорад тоҷикӣ боша ё ин ки русӣ. Имрӯз бо шумо ман фоидаҳои компанияи Faberlic ҳамаша гап мезанам ва чизеро ки намефаҳмен ай наставникотон пурсен ва духтаракое ки дар командаи ма кор мекунанд ай группа пурсен бо ҷавобтон метиҳем ки дар комментария бинависем бо хоҳиши шумо чунин видеороликчаҳоро зиёд мекунам. Фоидаҳои компанияи Faberlic бениҳоят зиёданд ва инро бояд ҳама донанд. Ҳамчун ҷадвали зарбҳо, ҳамчун дамхи карат бояд аз зиёд донен. На ҳама ин фоидаҳо дар ҳама ширкатҳо дида мешавад. Компанияи мо бизнесе ҳаст ки мо метонем ки бизнеса сохта дар номи фарзандомон кунем. Ин единственный бизнесе ҳаст ки вақти баъди сар бизнеса ба номи фарзандат мегузаронанд, меҳнатот барбод намерава, бигемам мешава. Кор маҷбурӣ нест, шумо ба ихтиёри худтон ба ширкати Faberlic дохил мешавед. Якум фоидаи компания ба қайдгирӣ ройгон. И чӣ маъне дорад? Регистратсия шудан дар ширкати Faberlic ройгон аст. Кора омӯхтан аз тарафи ман ҳамаш барои шумо бепул ва вақте ки ман шуморо регистратсия мекунем, компания барои шумо анамон сайте ки фабрикае ки тамоми чиша даромада тамошо карда мешавад барои шумо ройгон бепул мекунад ки шумо аллакай бо коду паролтон даромада тамоми он маҳсулотое ки дар ширкати Faberlic аст зиёда аз 10,000 либоса, продукция, посуда, косметика, духи, химия, обувь, детская одежда, тамоми чиз ҳаст дар ширкати Faberlic. Шумо медроен. Сами главни вақте ки шумо медроен, тамошо мекунен, ҳар як чиза дар бораш навистагия. Шумо айхтон гап намебофен, ягон кас ягон чи намепурсен, ҳамаш навистагӣ тайёр. Ҳатто комментарияҳое ки одамо истифода бурдагиян, отзив модагиян, ай отзивҳошон шумо метонед ки барои клиентотон предлагат кунед, мақсад нишон диҳед ки марҳамат одамо анами хел истифода бурдагиян, чӣ хел фоида дидагиян, ҳамаш ҳаст. Дуюм, барои тамоми маҳсулот 20 ва 26% скидка. Ин чӣ маъне дорад? Вақте ки шуморо мо регистратсия мекунем, шумо автоматически 20% скидка мешавад. Вақте ки шумо дар ҳамон каталоги кор даромаден лични объёмтона 50 балл мекунед, 50 балла 3500 рубл дар мешавад, 5000 рубл дар мешавад, 6000 рубл дар мешавад, вобаста аз оне ки шумо чӣ харидорӣ мекунед аз ширкати Faberlic. Духи баллаш зиёд аст. Шумо духи харидорӣ кунед, 2 ё 3 духи гирен, аллакай 50 балл мешавад. Вақте ки шумо мелач мегиранд, масалан
зубной паста ёки шампун гел мегирем камтар зиёдтар мешавад ва группа бигем группи бигирем 5000 рубл шумо метонем ки як моҳа маҳсулоти даркории хонатон гирен аллакай каталоги нав шумо барои шумо тамоми маҳсулот 26% скидка мешавад. Сеюм туҳфаҳо аз ширкат ва наставникҳо. туҳфаҳо аз ширкат ин чӣ маъне дорад? Дами мен дар компанияи Faberlic бигем ами як 3-4 каталог шуд ки программаи драйв кушодагианд ва дар он ҷо беҳад дахтарои мо бурд карданд, палисосои қиммат. Просто бигем ки беҳад осонай оддияй шумо 100 балл мекунед, иштирокчии драйв мешед ва шумо ай тақдиртон мебинед дами момент тамошои Ҳиндустон 300,000-500,000. Просто ин аз кистаи бигем компания барои коргарош туҳфа мондагия. Ира ягон кас пул ҷамъ кардагӣ нест, ягон кор кардагӣ нест. Ва бо аз тарафи наставникҳо дар ҳама командаҳои мо падаркаҳои пулӣ, тилло. Чӣ маъне дорад? Барои шахсоне ки активна кор мекунанд, масалан дар ҳамин мактаби оддия агар басавод бошӣ сардори синф мешӣ. Сардори синф аллакай бигем обрӯ дорад. Анами ширкати Faberlic дар командаҳои мо кадоме ки кор мекунам, мақсад роҳи кора ёд гирифтагия, мо барои ва ё падаркароӣ мекунем. Ин танҳо аз маошҳои мо, ягон кас мо пул ҷамъ намекунем. Кор дар хона, аксия ва бозиҳо аз наставник, инора ма шумо дар гуфтум. Кор дар хона ягона чизе ки ма барои ма дар мин ширкати Faberlic маъқулай. Кор дар хона чӣ маъно дорад? Кор дар хона масалан баъд зур айхо мехезӣ, намозакота дар вақташ мехонӣ, авқота мекунӣ, тозагита мекунӣ, хизмати зан модар будагита мекунӣ, ҳамаи корта анҷом мебахшӣ, баъд мешинӣ дар вақти холигӣ дар ширкати Faberlic кор мекунӣ. Ҳеҷ ка барои ту хуҷаин нест. Масалан мегӯянд ай 8 ай куҷо шудӣ, ай оликот минус мекунем. Иҷа чанд қайки мақсад анамон соатҳои корита барои худ интихоб мекунӣ, командата зиёд мекунӣ, туғри кор мекунӣ, у наставники туғри барои худат интихоб мекунӣ, ҳамонқа пешравӣ мекунӣ. Мо дар як сол 18-19 маротиба маош мегирем аз ширкати Faberlic. Масалан ҳастанд ки одамое ки оиликаки кор мекунанд, як солда 12 бор маош мегирем, ҳамаям иногда задержка мешавад, бо як хел вақто маошон як хел меравад, як хел вақто дар вақташ наметиҳанд маошашона. Ва дар ширкати Faberlic мо 18-19 маротиба маош мегирем. ҳар чӣ қадаре ки клиентҳои компанияро мо зиёд мекунем, ҳамон қадар маошҳои мо зиёд шудан мегирад. И ҳар чӣ қадаре ки мо хариду фурӯша зиёд мекунем, ҳамон қадар маошҳои мо зиёд шудан мегирад. Барои маош гирифтан бояд худи мо бояд аз компания харидорӣ кунем, маҷбурӣ нест. Масалан ҳамин чизҳои даркории ма 50 балл бояд ҳар як он шахсоне ки звания доранд дар компанияи Faberlic, новобаста нав омадагианд ёки чанд қашид кор мекунанд, звания доранд, бояд лични объёмот 50 балл боша ки ширкати Faberlic барои ту маошта бигзаронад. Барои ҳамин қин нест. Ҳамин чизҳои даркориро мегирем ва кор рафтестай бигем. Давомаш барои маош гирифтанам гуфтум стартовая программа, туҳфаҳо дар 5 каталог подряд. Стартовая программа ин 5 шаги ҳаст ки компания барои ҳар як он шахсоне ки нав регистратсия мешаванд дар компанияи Faberlic 5 шаг мондагия. Якум падарка ҳар як каталог иваз мешавад. Дуюм, сеюм, чорум, панҷум ва ё як хел мемонанд. Ва шумо аз 1500 рубле ки барои худтон чизои лозимитона заказ мекунед, аллакай дар каталоги нав шумо падаркаи якум шагтона мегиред, баъде ки шумо боз харид мекунед аз компанияи Faberlic. Хулоса бизнес дар компанияи Faberlic бениҳоят осон аст. Ҳозир ёша тоза мекунам, бо давомша барои шумо гап мезанам.
яке аз фоидаҳои дигари ширкати Фаберлик ин международный бигем бизнесае ки бо дигар давлатҳо ҳамкорӣ дорад. Масалан давлатҳое ки ҳози ма медонам Тоҷикистон, Узбек. Дар Тоҷикистон 15 сол шуд кору фаъолият дорад Фаберлик, а дар асл 26 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон аст. Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Турсия, Мексика, Беларусия, Азарбайҷон, Армения, ҳамаи нами давлатҳо каси бо бисёриша мумкин ман нагуфта бошам ҳамкорӣ дорад. Дастрас кардани маҳсулот бениҳоят осон аст. Дар ширкати Фаберлик аз ду дер шаҳрое ки дури дуранд, масалан Якутия, анамиҷода уже 6 рӯзда меравад доставка. Дар Тоҷикистон ҳам бениҳоят складои калон дора Фаберлик ки тез доставка мекунад ва хубиш дар чие ки маҳсулоташ просроченный нест. Ман худам ба чашми худам вақте ки фабрика Фаберлик рафтем, ҳамун занаке ки барои мо экскурсия гузаронд, гуфт ки мо аз закази одамо карда нигоҳ мекунем. Барои чи ами вақте ки каталог сар мешавад, уже як ҳафта пас бисёри маҳсулот тамом мешавад, барои ки баён запас надоранд. ҳамун маҳсулоте ки ҳамун каталог ба ё мефурӯшанд, ҳамун расчётшона гирифта тайёр мекунанд. хубиш ҳамия. Баъд 3-4 рӯзда аллакай дар Россия курьерский доставка то хона мебиёранд. Почта, пункт выдачи Фаберлик, чӣ ки қати хоҳед шумо доставка карда мақсад бортона гирифта метунед. Дар Тоҷикистон бошад танҳо пункт выдачи Фаберлик. Компания ширкати Фаберлик сертификати ҳалол дорад. И барои ҳамаи мусулмонҳо як плюси калона ки мо медонем ки ширкате ки мо кор кардастем ҳалолай маҳсулоти ҳаром бигем надорад. Ба забони оддӣ сертификати ҳалол дорад, қоидави бо печатош, ҳамаи маҳсулотош ай тибқи назари ислом гузарондагиай бо техника бо микроскопу бо тамоми чиз. Ва вақте ки ма 3 бор ё 4 бор шуд ки фабрикаи Фаберлик мерам, дарагатсияни директорора тез дават мекунанд, экскурсия мегузаронанд, нишон метиҳанд ки мо ягон чӣ бо барои командаҳои худмон омӯзем. Вақте ки калидори калон дора, вақте ки ҳамун калидор дар медрои банерои калон да халял наистагия. Вақте ки даруни фабрика медрои анамун бочкаву анамун чизое ки маҳсулотро тайёр мекунанд, дар таноҳошон халял наистагия. И беҳад бигем ки приятнай ай тамошош сер намеши. Омӯзиши ройгон, омӯзиш роҳи бизнеса омӯхтан ин бепул аст. Обучение ҳар рӯз дар командаҳои мо ҳаст. Группаҳои мо 24 соат кор мекунанд. Дар ин 24 соат кадом вақте ки шумо мехоҳем метонем ки савол тиҳем, ҷавоби саволтона гирем. Беҳтарин бонусҳо дора компанияи Фаберлик. Ҳар як звания бонуси хича дора. Топ 100 между бигем ки дар тамоми ҷаҳон ширкати Фаберлик яке аз ширкатҳо ба ҳисоб рафта ҷо шудагиа дар анамун топ 100. Муомила бо коргарон, руководствои компания, президенти компания, менеҷерҳои компания, тамоми он калонҳое ки дар ширкати Фаберлик, основатель компания Фаберлик Алексей Нечаев бигем ва руководствоаш ҳамашон беҳтарин руководствои Тоҷикистон, менеҷери Тоҷикистон беҳтарин муомила бо коргаро доранд. Кадом вақте ки муомилаи мо наздика ихе нест ки вай руководствои қатиш гап назани. Не, муомилаи мо ҳамчун коргар моро бениҳоят ҳурмат мекунанд, тамоми саволҳои мо дар ҷавоб метиҳанд. Дар сари ва хоҳ агар соати 1 шабам боша, ман руководство ё Тоҷикистон ё Россия дар савол тиҳам, сразу ҷавоб мегирам. И ягон ҷои дурӯғош нест. Дар ҳақиқат дар ҳамин 3 соли корӣ ман ҳамин чиза дидагиам. Так, бистрий старт чӣ маъне дорад? Вақте ки шумо кор медроед, активни шуда кор мекунед, ба шавқ кор мекунед, дар моҳлати бигем ки 9 каталог тамом нашуда шумо 2 бор подряд директор мешед, ҳам 55,000 шумо аз тарафи компанияи Фаберлик падарка мегиред, ҳам 55,000 барои чаққон будани шумо компания метиҳад. Бонус развития, бонус стабильности чӣ маъне дорад? Бонус развития вақте ки шумо командаи калон мекунед, директорҳои калон мекунед ва ҳар сол шумо пешрафтан мегиред. Мақсад аз званиётон намеғалтанед, фақат ҳаракат пешравӣ дорен, боло меброен. Дар як сол як бор ширкати Фаберлик маош метиҳад. Ҳами моҳҳои саршавии ноябр буд, агар хато накунам, бинам
ойлик двойной гузашта. Мегум ичком ойлик ма дубор гузашта. Не мебинем ки бонус развития гузашта барои он ки ҳар сол ман званиҳои нав шудам ва духтаракҳои командаи ман муваффақ буданд ва ёрам пешравӣ карданд. Бонус стабил нест барои ки шумо ҳамихе бигем сини поёнео як хела меравену боло наравен, як хелам равен, барои инам бонус метия компания. боз як чизи беҳтарини дига барои тамоми ҳами ширкат муҳимтарин, барои тамоми коргарош ҳамия ки завод аз худи ҳами Фаберлика мақсад ҳастанд бизнесҳое ки ҳамихе заводи мақсад компанияшона кушодагиянд, лекин маҳсулотшона айдига шаҳрҳо, айдига давлатҳо дастрас мекунанд. Аз ширкати Фаберлик фабрикаш айхичай. Фабрикаи Фаберлик дар Москва, дар улица Никополская 4 қарор дорад ки ма ҳисобушко аёдум буромадагиай, чанд боро ма даъватӣ шидагим рафтагим, хато накунам 6-7 этажа зданяи калонае ки якум этажа ҷои каталогбурорияй, дуюм сеюм тозагӣ шидаку вапше ма гап надорум. Ба тамоми қонуну қоидаш бигем чепчук, одноразовый халат, бахил, маска дар руд бо айболои ҳамун дастута обрабатват мекунанд, почаҳота обрабат бо спирт мешаванд, баш ту дохили фабрика мешавӣ. Ва ҳар як каталог компанияи Фаберлик, президенти компанияи Фаберлик тамошобино мусулмонай. Ва ҳар як каталог заводҳои нав ба нав мекушояд. Ҳар як каталог бениҳоят новинкаҳои нав ба нав дар ширкати Фаберлик мебурояд. Барои чӣ? Барое ки ҳар як бизнес бо маҳсулот пеш меравад. Дар ширкати Фаберлик бизнес кардан осон аст. Ҳама он маҳсулотҳое ки дар ширкат аст ва ҳар як каталог нав мешавад, дили харидорои моро бо гарм мекунад, бо дили мо кори мо пештар мерава ва ширкате ки конкурент надора, единственӣ дар анами рӯи ҷаҳон дами момент анами ширкати Фаберлик ай ки бениҳоят продуксияи зиёд бисёр дорад. Барои ҳамин қадр ҳамаша гӯш кунен, фикру ақидаҳои худтона бинависен, бихонен, мақсадотона, орзуҳотона бинависен. ба хулосаи кор кардан ки омаден дар ватсапи ман бинависен, ҳамроҳ кора сар мекунем. Апау хоҳаро ҳаматонда раҳмат барои ки шумо вақти қиматбаҳои худтона дареғ надошта мара тамошо кардед. бениҳоят аз ҳамаи шумо ман миннатдорум. То наворҳои оянда, худоҳофиз.